Оё Худо намози қазоро мебахшад, агар пушаймон бошӣ аз нахондана? Не, намози қазо ҳеҷ гоҳ бахшида намешавад, бародари азиз. Шумо вақте ки намозҳотон қазо мешавад, ҳатман кафоратуш адо кардан шавад. Баъзеҳо шояд барои шумо ҳуҷҷату далелҳо ё ки барои шумо фатво тиҳанд, ки намози қазо вақте ки ту нахондӣ, мақсад, тавба ки, Худо мебахшаш. Не, ҳеҷ вақт намози қазо аз гардантон соқит. Инҷа ҳадис аст, бародарои азиз ва гиромӣ, аз пайғамбари нозанинмон, ҷаноби Имом Муслимам овардааст, ки Расули Акрам гуфта: "من نسي صلاة أو نام عنها فكفارتها أن يصليها إذا ذكرها". Пайғамбари гиромӣ гуфтанд: ҳаргоҳе ки шумо фаромӯш кардем, намоза нахондем, бин, أو نام, ё хоб да задену намоз ай шумо қазо шид, мега, ҳамин ҳолата чӣ кор кӯ? فكفارتها, кафораташ чиай, ҷуброни ҳаму чиай? أن يصليها إذا ذكرها. Ҳар гоҳе ба ёдат омад, бародари азиз, дарҳол, мега, кафорат шаме, ки ту намоза адо кӯ. Намега, ки мақсад, бахшида мешавад, тавба кӯ. Инҷа дар ҳазрати ҳадисе, ки Имом Тирмизӣ меорад, Имом Насоӣ меорад, аз Аби Убайдаи ибни Абдулло ибни Масъуд, ки мегӯяд: ана شغله رسول الله عن أربع صلوات يوم الخندق. Дар ғазваи Хандақ пайғамбар, бародарои азиз, бубинед, ки мегӯяд, чӣ машғулш кардан мушрико, яъне дар ҳамон ғазо ки иштирок кард, чор намоз, мега, ай ҳазрат тарк шид. حتى ذهب من الليل ما شاء الله, як қисмати шаб, мега, гузашт. فأمر بلالا, ҳазрати Билолро чӣ гуфт баъд? فأذن ثم أقام, баъд гуфт: азон бугӯ, аку намозҳоеро ки тарк кардем, мақсад, ай намози пешин и тарафа хондан бигирем. فصلى الظهر, азон гуфт, қомат гуфт, пешина хондан. ثم أقام فصلى العصر, бо гуфт: қомат бугӯ, бо қомат гуфт, аср хондан. فصلى المغرب ثم أقام, бо гуфт: қомат бугӯ, бо қомат, бо шом хондан. فصلى العشاء, бо гуфт: қомат бугӯ, бо қоматан, бо хуфтаншона хондан. Яъне, бародарои азиз, намозҳое ки қазо мешавад, кафоратшон адо карданай. Аз гардани шумо ин намозҳо ҳеҷ гоҳ соқит намешавад.